Blouse. Пироҳан. Bra. Casual. Тасодуфӣ. Cheap. Арзон. Chiffon. Шифон. Clothes. Либос. Cotton. Пахта. Dress. Куртаи занона. Elegant. Хуштарҳ. Expensive. Қимат. Fashion. Мӯд. Fashionable. Моди рӯз. Fitting room. Хонаи либосивазкунӣ. Garments. Пӯшок. Jacket. Жикет. Jersey. Свитер. Knitted garments. Пӯшоки бофташуда. Large. Калон. Larger. Калонтар. Linen. Матои катон. Loose. Кушод. Long. Дароз. Night dress. Либоси шабона. Panties. Pants. Шим. Posh. Олиҷаноб. Pure material. Маводи тоза. Pajamas. Ҷомаи хоб. Shirt. Куртаи мардона. Short. Кӯтоҳ. Shorts. Шортик. Silk. Абрешим. Size. Андоза. Skirt. Юбка. Small. Майда. Smaller. Майдатар. Stylish. Мӯдӣ. Suit. Костюм. Sweater. Свитер. Tie. Галстук. Tight. Зич. To exchange. Иваз кардан. To change. Ивази либос. To try on. Либосро озмудан. Too. Аз ҳад зиёд. Trousers. Шимҳо. Trunks. Trying room. Ҳуҷраи озмоиш. Underwear. Таҳпӯшак. Velvet. Бахмал. Velveteen. Велвет. Vest. Ҷелак. Wool. Пашм. Woolen. Пашмин. Good afternoon. Can I help you? Рӯз ба хайр, ба шумо чӣ кӯмак кунам? I'm looking for a silk dress. Do you have anything classic? Ман либоси абрешимӣ меҷӯям. Шумо ягон чизи классикӣ доред? Oh, our boutique Dorothy Perkins is famous for its true English style. Дӯкони мо Дороти Перкинс бо услуби аслии англисӣ машҳур аст. That's very good. Ин хеле хуб аст. The dress smart or casual? Либос мӯди рӯз бошад ё ҳаррӯза? An evening dress. Либоси шабона. Something elegant? Ягон чизи базеб бошад? Yes, exactly. Ҳа, айнан. You're lucky. We have just received the new season's collection. Шумо хушбахт ҳастед, мо ҳозир коллексияи мавсимии навро овардем. I like this one. Ин ба ман маъқул аст. Good choice. Would you like to try it on? Интихоби хуб, пӯшида дидан мехоҳед? Yes, I think so. What size is it? Бале, ман ҳам ҳамин тавр фикр мекунам. Ин чӣ андоза аст? English size 10. Андозаи англисӣ 10. And what European size does it match? Ва он ба кадом андозаи аврупоӣ мувофиқат мекунад? 38. 38. Yes, it is my size. Ҳа, ин андозаи ман аст. Shall I show you the way to the fitting rooms? Ман ба шумо утоқи либос ивазкуниро нишон диҳам? Please be so kind. Лутфан меҳрубон бошед. What do you think about it? Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? I think it's too open. Ман фикр мекунам, ки ин хеле кушод аст. This is the right choice, don't doubt. Ин интихоби дуруст аст, шубҳа накунед. Really? Дар воқеъ? You have a great body. Шумо ҷисми олӣ доред. Thank you. How much is it? Сипос. Ин чанд пул аст? £200. 200 фунт аст. Can I pay by a credit card? Оё ман метавонам бо корти кредитӣ пардохт кунам? Of course, please come with me to the cashiers. Албатта, лутфан ҳамроҳи ман ба касса биёед. Excuse me, can you show me this, please? Бубахшед, инро ба ман нишон дода метавонед, лутфан? Yes? What would you like? Ҳа, шумо чӣ мехоҳед? These pants. Ин шимҳоро. Yes, of course. Please have a look. Very good quality and not expensive. Ҳа, албатта, лутфан нигаред, сифати хеле хуб ва гарон нест. How much are they? Онҳо чанд пул ҳастанд? These winter ones are $15 each. Pure wool. Инҳо зимистонаҳо ҳар яке 15 долларӣ ҳастанд, пашми тоза. And these summer ones? Ва тобистонаҳо чӣ? These ones are at $10. Инҳо 10 долларанд. What fabric is this? Ин чӣ матоъ аст? It's linen. Ин катон аст. It's quite expensive. Do you give any discount? Хеле қимат аст, шумо ягон тахфиф медиҳед? How many pieces will you take? Шумо чанд дона мегиред? What sizes have you got? Чӣ гуна андозаҳоро доред? I've got all sizes of the woolen ones, different colors too. Ман ҳама гуна андозаҳои пашмиро дорам, рангҳои гуногун низ ҳаст. And the linen ones? Ва катон чӣ? We have all sizes: small, medium, and large. Мо ҳама андозаҳоро дорем: хурд, миёна ва калон. And what about the colors? Ва дар бораи рангҳо чӣ гуфта метавонед? Only beige and khaki are left. Танҳо қаҳваранг ва хокӣ боқӣ мондаанд. Have you already sold the others? Шумо аллакай дигарҳояшро фурӯхтед? These pants are good, they don't lie around. The trade season is hot too. Ин шимҳо хубанд, дар атроф партофта нашудаанд, мавсими савдо низ гарм аст. All right then, I will take 20 pieces of each model. Хуб, ман ҳар як моделро 20 донагӣ мегирам. What size? Кадом андозаро? Each size 5 6 pieces, if we agree about the price. Ҳар андоза панҷшаш донагӣ, агар мо дар бораи нарх розӣ шавем. 100 pieces in total. Okay, 10% discount for the bulk order. Ҳамагӣ 100 дона, хуб, 10% тахфиф барои фармоиш. Fine. Хуб. Дарсҳои наву гуногун мехоҳед? Ба канал обуна шавед.